баргузории намоишгоҳи ҷумҳуриявии дастовардҳои соҳаи меъморию шаҳрсозӣ озмуни беҳтарин истеҳсолкунандаи хишт 2017 ва масолеҳи воридоди вазкунандаи ватанӣ аз он шаҳодат медиҳад, ки истеҳсоли масолеҳи сохтмонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба марҳилаи нави рушд ворид гардида, корхонаву коргоҳҳои мавҷуда барои қонеъ намудани талаботи муштариён бо масолеҳи аълосифат роҳу усулҳои нави истеҳсолотро истифода карда маҳсулоти ба талаботи рӯз ҷавобгӯ тавлид намоянд. бино ба маълумоти оморӣ, теъдоди корхона ва коргоҳҳои истеҳсоли хишт дар солҳои истиқлолияти давлатӣ ба маратиб афзоиш ёфт. айни замон дар вилояти Суғд 53 корхонаи хиштбарорӣ ба истеҳсоли ин нави масолеҳи сохтмонӣ машғуланд. теъдоди чунин корхонаҳо дар вилояти Хатлон ба 18 адад мерасад. бо сабаби кам будани конҳои мувофиқ барои истеҳсоли ин нави масолеҳи сохтмонӣ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон як корхонаи хиштбарорӣ фаъолият дорад. 64 адад корхона ва коргоҳҳои истеҳсоли хишт дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҷойгиранд. дар шаҳри Душанбе бошанд 5 корхонаи истеҳсоли хишт фаъолият доранд. дар маҷмӯъ ҳоло дар ҷумҳурӣ 141 корхонаи истеҳсоли хишт ба қайд гирифта шудааст. айни замон дар ҷумҳурӣ даҳҳо корхонаҳои истеҳсоли масолеҳи сохтмонӣ фаъолият мекунанд, ки сохтмонҳои ҷумҳурӣ бо ин намуди масолеҳ таъмин карда истодаанд. дар нимсолаи аввали соли 2017 дар ҷумҳурӣ ба маблағи 870 миллион сомонӣ масолеҳи сохтмонӣ истеҳсол гардидааст, ки назар ба ҳамин давраи соли гузашта 80 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар ин давра 1 миллион тонна семент, 95 миллион дона хиш, 490 ҳазор дона гаҷкардон ва дигар намудҳои масолеҳ истеҳсол гардидаанд. агар дар қиёс ба 5 соли охир мо назар афканем, дар ҷумҳурии соли 2012 ҳамагӣ 81 корхона ва коргоҳҳои истеҳсоли хишт фаъолият менамуданд. дар соли 2017 шумораи ин корхонаҳо ба 141 адад расидааст. иқтидори умумии корхонаҳои хиштбарории мамлакат 500 миллион дона хишт дар як сол буда, шумораи ҷойи корӣ дар онҳо қариб ба 2100 мерасад. дар намоишгоҳ ва озмуни беҳтарин истеҳсолкунандаи хишт 2017, ки дар шаҳри Қурғонтепаи вилояти Хатлон баргузор гардид, истеҳсолкунандагони ин нави масолеҳи сохтмонӣ иштирок намуда маҳсулоти худро ба маъраз гузоштанд. ҳамаи истеҳсолкунандагон ва сохтмончиёну меъморон, дизайнерон, шаҳрсозон ҳозир шуданд, ки аз дастовардҳои масолеҳи истеҳсолшудаи Тоҷикистон бохабар бошанд ва ин масолеҳҳоро дар лоиҳаҳои меъмории оянда истифода кунанд. дар баробари ин мо иқдом гирифтем, ки беҳтарин истеҳсолкунандаи хиштро дар ҷумҳурии Тоҷикистон муайян намоем. бинобар ин мо эълон кардем зиёда аз 135 зиёд корхонаҳои истеҳсоли хишт бохабар ҳастанд. хушбахтона имрӯз хишти сафолие, ки дар Тоҷикистон истеҳсол мешавад, ҳам барои бунёди деворҳо, пойи деворҳо ва ҳам ороиши, хиштҳои ороишӣ, хиштҳои ба реаксияҳои химиявӣ тобовар дар худи Тоҷикистон истеҳсол мешаванд, ки хеле хушбахтии калон аст. ҳадафи гузарондани намоишгоҳ рушди минбаъдаи соҳаи сохтмон ва меъморӣ, ҷалби сармояи хориҷӣ, тақвияти фаъолияти меъморон, истифодаи имкониятҳои муосир дар самти лоиҳакашӣ, шаҳрсозӣ арзёбӣ гардид. хишт яке аз маводҳое бошад, ки аз он биноҳои мо бунёд мегарданд ва албатта то хишт набошад, он иншоотое ки мо ба лоиҳа мегирем сохта намешавад ва албатта аз сифати хишт намуди биноҳои мо вобастагии калон дорад. барои он ки мо биноҳои нави худро дар бо чӣ хел ки мегӯянд бо истифодаи анъанаҳои миллӣ, истифодаи анъанаҳои ниёгон истифода барем, мо албатта хиштро бисёртар истифода бурдем. хиштое на он хиштое ки аз болош бо суфта карда шуда пардоз карда маҳкам мекунанд. не, мо ба хиштое лозим аст, ки онро бепардоз, бе ягон ҳамон хишта чинда ва хишт ҳамчун як зебогии биноро нишон диҳад. мувофиқ ба талаботи озмун, ки чанд вақт боз идома дошт, маҳсулоти корхонаи истеҳсолии Корвони Аср беҳтарин дониста шуда ҷои ифтихориро соҳиб гардид. якчанд заводҳое ки ғишт истеҳсол мекарданд бо рақобатпазирии бозор ҳатто корҳояшонро бастанд, зеро ки аллакай заводҳои рақобатпазир ва корхонаҳои бештар хушсифат истеҳсолкунанда пайдо шуда истоданд, ки
غشت بصفت رو تانک میکنن. بنابراین ما میبینیم از روی تاثیرات ما که در لابراتوری تشخیص گذار میدیم علاقه کارخانه ها صفت های غشتشون برابر صفت های غشت جهانی می باشد و ما دلپرانه در ساختمان های خود می توانیم استفاده بریم. خشت با صفت خیلی زیاد است، در هر منطقه هست، هم در ولایت سوخت، هم در ولایت قطلان، در ناحیه های توبه جمهوری موجود هستند زمانهایی که علاقه خشتشون جهانی استانداردهای جهانی می باشد. тавре аз маълумоти оморӣ бармеояд шумораи умумии корхонаи истеҳсоли хишт ки бо ҷалби сармояи хориҷӣ сохта шуданд 17 ададро ташкил медиҳад. иқтидори истеҳсолии корхонаҳои хиштбарории ҷумҳурӣ дар як сол ба 500 миллион дона хишт баробар аст. нақшаи истеҳсолии хишт дар соли 2017 бояд ба 182 миллион дона расонда шавад. соли 2013 дар тамоми ҷумҳурӣ ҳамагӣ 65 миллион дона хишти пухта истеҳсол шудааст. афзоиши теъдоди корхонаҳо дар ин самт ба бештар шудани ҳаҷми истеҳсоли ин навъи масъулаи сохтмонӣ сабаб шуд. заводое ки ҳаст аз мо печҳои даври кӯҳнагӣ бо тарзи истеҳсоли пештар аст ки онҳо то 600 градус ҳамагӣ гармӣ дода метавонанду халос. печҳои наве ки ҳозир замоне ки мо мондем то 960 градус гармӣ медиҳад ки метавонем то 960 градус гармия ҳамин ғишта пухта барорем. ин вақт сифати ғиштам беҳтар мешавад, сахтии ғиштам ва бардоштари ғишт зиёдтар мешавад. чуноне ки аз маълумотҳои оморӣ бармеояд ҳаҷми истеҳсоли хишт дар 6 моҳи соли 2016 89,1 миллион донаро ташкил дода, ин нишондиҳанда дар 6 моҳаи соли 2017 ба 95,3 миллион дона расидааст ки афзоиши он 6,2 миллион дона арзёбӣ мешавад. тавре масъулини вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ доданд, нархи як дона хишти пухта чанд сол қаблӣ аз 80 дирам то 1 сомонӣ буд. айни замон як дона хишт дар бозори маҳаллӣ аз 32 то 33 дирам арзиш дорад. ба таъкиди мутахассисон яке аз омилҳои поёнравии арзиши хишти истеҳсоли ватанӣ истифодаи технологияи худкор, сарфаи ками нерӯи барқ ва истифодаи ангишсанг мебошад. бо афзоиш ёфтани истеҳсоли хишти сохтмонӣ арзиши аслии он дар бозор паст гардидааст. яъне пештар агар то 3-4 соли охир агар нархи як дона хишт то ба 1 сомон расида бошад, пас имрӯз нархи он 35 дирҳамро ташкил медиҳад. ашёи хом ашёи ватанӣ мебошад. дар ҷумҳурӣ ашёи хом барои истеҳсоли хишти сохтмонӣ зиёд аст ва мувофиқи дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба рӯйхати корхонаи ҳатмие ки дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ тасдиқ гардидааст, корхонаҳои хиштбарорӣ ҳам дохил гардидааст ва дар он ноҳияҳои дурдасти вилояти Бадахшон ва дигар ноҳияҳое ки чунин корхонаҳо нест, дар лоиҳаҳои иҷтимоӣ иқтисодии онҳо барои давраи то 2030 ин сохтмони корхонаҳои хиштбарорӣ аз ҷониби вазорати саноати технологияи ҷумҳурии тоҷикистон пешбинӣ гардидааст. аз маъхазҳои таърихӣ ва шаклҳои биноҳои замони гузашта бармеояд ки мардуми тоҷик аз замони пеш барои бунёди биноҳои истиқоматӣ ва меишӣ аз хишти пухтаву хом васеъ истифода намуда, ин навъи масъолаи сохтмониро бо тарзу усул ва рангҳои гуногун истеҳсол менамуданд. хишти пухтаи чоркунҷашак ва дигар намудҳои ин навъи масъолаи сохтмонӣ дар ҳар давру замон бо тарзи усули хосаи ҳамон вақт истеҳсол шуда, масъолаи сохтмонӣ ба гармиву сардӣ тобовар буд. таҷрибаи пухтани хишт дар тафтонҳо усули муосир набуда, таҷриба аз замони гузашта мебошад. ба мо қадар мисол ғиштҳои мустаҳкаме ки ба 100-150 кило дар 1 сантиметр лозим ҳам нест. мисол ин ғиштҳо барои мисол имрӯз госте ки имрӯз қабул кардан 2012 ки 100 кило бояд дар 1 сантиметри квадратӣ биёяд, ин асlan барои Федератсияи Россия دیگه جایی که اونها که مثلا در 365 روز قریب 300 روزش بارانگری و نمناکی زیاد است. این روزا ببینید که من قلعه هولبو، قلعه حصار با بسیار جای تاریخی هستند که نه باغیشت پخته، باغیشت خام موندن، لیکن عصرهای عصر
5 аз 6 аср аст ки ин риштҳо ховарҷоянд, имрӯз ба мо омода расиданд. Лекин мо ҳозир акун барои пешрафт ҳозир сохтмонҳои баландшона мешавад, сохтмонҳои дигар пурқувваттарӣ мешавад. Барои ҳамин мо ҳам ҳаракат мекунем ки ришта беҳтариниша барорем. Барои ҳозир риштҳое ки мо истеҳсол мекунем 100 кило дар 1 сантиметри квадратӣ метавонад вазна бардорад. ҳудуди кони гилҳои тоҷикистон аз ҷониби геологҳои тоҷик ва мутахассисони хориҷӣ санҷида шуда ба мақсади кашфи ашё барои истеҳсолоти гуногун аз ҷумла сафолбарорӣ, кирамзитӣ, хиштбарорӣ, рангбарорӣ ва дигар намудҳои масъулияти сохтмонӣ аз ҳама марҳилаҳои омӯзишии геологӣ гузаштаанд. аз ин ашёи хоми табиӣ метавон васеъ истифода намуд ва навъҳои гуногуни масъулияти сохтмонӣ аз ҷумла хишт истеҳсол кард. истеҳсоли хишт асосан аз гилхокҳо истифода мешаванд. хеле аз гилхокҳо асосан дар худи тоҷикистони мо сифати хуб дорад. асосан барои баланд бардоштани сифати хишт ва хусусияти технологӣ мо метавонем ки аз омехтаҳои гилҳо ки ба мисли каолин, мантмармалит, хлорид ва ғайраҳо ки илова мекунанд ва сифат ва хусусияти технологии худи хиштро баланд мекунанд. лекин дар худи тоҷикистони мо иловагиҳо лозим нест. сифати худи гилхокҳо сифати аъло доранд. барои ҳар як хок, ҳар як гилхок дорад дар дохили худаш ки ғажиҳо дорад, камбудиҳое дорад ки он метавонад ки як номатлубиҳо ҳастанд ки метавонад ки сифати хиштро коста гардонад. ба мисоли карбонатҳои калсий, магний ва намакҳои ишқорӣ ки фоизи онҳо аз 2 то 5% аст ки бояд зиёд нашавад. он ки зиёд шуд метавонад ки бамон аз рӯи дастурамал ва стандартҳои давлатӣ он хишт ба талаботи стандартӣ ба талабот ҷойгӯ намешавад. аз рӯи иттилои мутахассисон конҳои кишвар барои истеҳсоли хишт захираи бузург дошта, ҳамаи ин конҳо ба таври кофӣ истифода нашуданд. захираи ашёи хоми конҳои мавҷуда ба садсолаҳо басанда буда, корҳои геологӣ дар ин самт идома дорад. конҳои ашёи хом аз ҷумла хоки мувофиқ барои истеҳсоли навъҳои гуногуни хишт дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳур зиёд буда, корхонаҳои истеҳсоли зиёди хишт низ дар ҳамин мавзеъ ҷойгир шудааст. хиштҳое ки истеҳсоли дар тоҷикистон сифати хуб доранд, дар таркибашон оксиди силитсий зиёд аз 53% аст, оксиди алюминий аз 10 то 35% аст, оксиди калсий то 15% аст. хеле сифати хуб дорад. ҳам аз ҷиҳати таҳлилҳои химиявӣ ва ҳам аз ҷиҳати таҳлилҳои физика механикӣ ба талабот ҷойгӯ аст. дар тоҷикистон хокҳо ва гилхокҳо ҳастанд ки хишти пухта барои ҳамчун масъулияти сохтмон мумкин аст хиштҳои оташтобовар истеҳсол кунанд ва дигар хиштҳое ки вобаста аст худи технологияи истеҳсоли ҳамун худи хишт аст. ашёи хом ва маҳсулоте ки дар тоҷикистон истеҳсол кардани чунин хиштҳо ҳаст. камбудӣ нест. масалан камбудие ки ашёи хом намерасад, ин гуфта нест. ҳамаи ашёи хом дар тоҷикистон ҳаст. барои истифодаи хиштҳои керамикӣ, хиштҳои сафолин ягон монеа нест. сифати хишти тоҷикистон дар намади аввал хеле хуб аст. мо метавонем ки сифатро боз ҳам баланд бардорем ва дигар намуди хиштҳоро метавонем истеҳсол кунем, хиштҳои керамикӣ, хиштҳои сафолӣ, ва метавонем ки ба берун аз кишвар содирот кунем. солҳои охир дар ҷумҳурии сохтмони биноҳои хуштару замонавӣ маишиву истиқоматӣ вусъат ёфт. ин ҳолат ба рушди соҳаи сохтмон расонд ва талаботро ба хишт бештар намуд. дар корхонаҳои истеҳсолӣ ба сифати хишт диққати ҷиддӣ дода мешавад, зеро серхаридор будани он ба сифат вобаста мебошад. бо вуҷуди ин аз рӯи иттилои мутахассисони агентии Тоҷикстандард имрӯз на ҳама хиштҳои истеҳсоли ватанӣ ба талабот ҷавобгӯанд. сифати хишт аз рӯи меъёри сохтмон бояд аз тамғаи М30 сар шуда то тамғаи М150 бирасад. барои бунёди хонаҳои истиқоматии баландошона истифода аз хиштҳои поёнтар аз тамғаи М75 иҷоза дода намешавад. тамғаи М75 хишти мустаҳкам буда, барои сохтани хонаҳои аз як ошона боло бояд фақат аз ҳамин хишт истифода шавад.
мувофиқ ба талаботи муштариён корхонаҳои хиштбарории кишвар якчанд намуди хиштро истеҳсол мекунанд. имрӯз дар кишвар дар омӯхтагӣ ва бо истифода аз технологияҳои муосир навъҳои гуногуни хишт тавлид меёбад. хишти пухта дар дараҷаи муайян дар тафтонҳо бо тарзу усули муосир омода карда мешавад. хишти хом ин нави масъулияи сохтмонӣ дар корхонаҳои истеҳсолӣ на он қадар зиёд истеҳсол шуда бештар аҳолӣ аз он истифода мекунанд. нави дигари он хишти сементӣ сементблок буда. бо фаъол гардидани корхонаҳои истеҳсолии семент дар кишвар истеҳсоли ин нави масъулия низ зиёд гардид. хишти ба оташ тобовар ва хишти сабук аз ҷиҳати экологӣ тоза буда дар биноҳои баландошона низ истифода мешаванд. имрӯз ки соҳаи сохтмон тараққӣ ёфтааст, дар шаҳрҳои мо хонаҳои баландошона 20-ошона 25-ошона пайдо шудааст. онҳоро бо ғишти пухтаи мисол сафолин бардоштан каме вазбинӣ мекунад. барои ҳамин ин мо як заводи нав мондем ки инам ҳама бо роботҳо кор мекунад. истеҳсоли газоблок. мардуми кишвар бештар хонаҳои истиқоматӣ як ё ду ошонаро бо хиштҳои хом ва гилин месозанд. ман чун мутахассис тавсия мекунам ба худи хишти пухта. хишти пухтае ки аз гилхокҳо истеҳсол мешаванд, балки аз ҷиҳати экологӣ онҳо безараранд. хеле ки рӯз аз рӯз худи корхонаҳои хурду калоне ки ба истеҳсоли хишт ва соҳибкори ватанӣ ҳастанд ки ба истеҳсоли хишт сару кор доранд, рӯз аз рӯз худи нарх ва худи дар бозорам якчанд намуди худи ҳамин хиштҳои пухта зиёд шуда истоданд. ман тавсия медиҳам ки хубаш ҳамин хиштҳои пухта аст ки аз ҷиҳати экологӣ хуб аст ва ягон зарар надорад. хулосаи ташхиси масъулияи сохтмонӣ аз ҷумла хишт аз ҷониби мақомотҳои дахлдор ва дигар озмоишгоҳҳои ваколатдор ки аз барасмиятдарорӣ гузаштанд роҳандозӣ мешавад ва тибқи хулосаи протоколии ин озмоишгоҳҳо ба хиштҳои сафолӣ сертификат дода мешавад. ин иҷозатнома ё худ сертификат бошад фақат ба миқдори муайяни маҳсулот дода мешавад. ҳолатҳое низ вуҷуд доранд ки хишт бо роҳи пинҳонӣ бидуни барасмиятдарорӣ ба таври иловагӣ барои қонеъ намудани фармоишҳо шуда ба муомилот бароварда мешавад. дар ин ҳолат андозаҳои хишт ба меъёрҳои муайяншуда мувофиқат намекунад. корхонаҳои хиштбарории ҷумҳурӣ иқдори истеҳсолии онҳо 500 миллион донаро ташкил мекунад ки талаботи аҳолӣ ва иншооту сохтмонҳои ҷумҳуриро пурра таъмин мегардонад. аз берун аз ҷумҳурӣ хишт сохтмонӣ ворид карда намешавад, чунки ин корхонаҳо иқтидор ва имконияте доранд ки пурра сохтмонҳои ҷумҳуриро таъмин кунанд. барои содирот кардан ҳама имкониятҳо ҳаст. мо метавонем ки дар сурати пайдо шудани талабгорон аз хориҷи кишвар онҳоро бо ин намуди масъулияи бо хишти сохтмонӣ таъмин намоем. тавре ки маълум аст, айни замон қариб тамоми корхонаҳо ба технологияҳои муосир рӯ оварданд, барои ин ки аз ҷиҳати ҳам экология ҳам аз ҷиҳати сарфаи нерӯи барқ онҳо бартарӣ доранд. қайд кардан ба маврид аст ки ҳоло корхонаҳои истеҳсоли масъулияи сохтмонии мамлакат аз ҷумла корхонаҳои истеҳсоли хишт тамоми шароиту имкониятҳоро барои тавлиди маҳсулоти босифат доранд. аммо соҳибкоронро зарур аст ки маҳсулотро дар асоси меъёрҳои мавҷуда ва бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ истеҳсол намоянд, зеро истеҳсоли маҳсулоти босифат асоси бехатарии корҳои сохтмонӣ ва рушди ин бахш дар мамлакат арзёбӣ мегардад.